Yeah, 2015 in the Friends Group Records, MC Saya, yeah. She's a barabada, yeah, man. Emotional Productions. Дуазор позда сар мешава репи ма дар шараки ваъда доста оста пан меша пацанои ваъда черо наргизала мушкини ҳамад мара сар мешава гапи ма ай кучаи наврӯз мехонума и репа қавахонаи ҷавонон модату мешемемон ай шоб то соҳар биги ту репа камон 08 регион сезам кучаи район фарҳод бураҷон биги репа баламон дар кучаи наврӯз мехонему ҳамаро бо шодию хизандӣ мухлис мешава розӣ салимзода 28 ёки 26 си ина бо репи нави сая эмси хотепа тачанор дора хунхури тайёр файз бахшу пажарка дора хела шербачоя чуқашаву пешиво надора ягон тало шурои фесо боди намешава обуат қиғизону роати душмата боранати мекам бина дистанса шимо нашаве хафа байна чехона қабул куне мемон ай шоб то соҳар мемон бечой намона наимҷон дӯстима розаи гафои ман карачи усубесем бадақаб нахире шерои нари вада буромада нахона бузулоқа мегиран мекинан пора пора пацанои вада давал мекинан урма баде ки унафамид мезанаша мешати бадаёта мефама дарду хама мебини намияй нақлима барои душмани ман насиб кардаги бошам мехоне бояд дига қати эмси бобошка дар дурни вада шероша куне ҳурмат Ваҳдат, ноҳаш регион Ваҳдат, ҳамеша аз пиён Ваҳдат, ҳамо вақт якумай Ваҳдат, кори мехосташ шеромай Ваҳдат, ноҳаш регион Ваҳдат, ҳамеша аз пиён Ваҳдат, ҳамо вақт якумай Ваҳдат, кори мехосташ шеромай Ваҳдат, ноҳаш регион Ваҳдат, ҳамеша аз пиён Ваҳдат, ҳамо вақт якумай Ваҳдат, кори мехосташ шеромай Ваҳдат, ноҳаш регион Ваҳдат, ҳамеша аз пиён Ваҳдат, ҳамо вақт якумай Ваҳдат, кори мехосташ шеромай Ваҳдат, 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 ноҳаш регион Ваҳдат, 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 ҳамеша ҳаст аз пиён Ваҳдат, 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 ҳамо вақт якумай Ваҳдат, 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 ваҳдат